салом алейкум дӯстони азиз, салом алейкум бародарон. Ман ҳастам бо шумо доктор Бероз, ҳамеша тансиҳати хонаводу дӯшед. Ҳамин канале ки диди медурои подписатсия, лайк мегузорӣ, чунки дигарро бинанд. Ва касоне ки бемор ҳастанд мебиёнд дар қабулшо мекунем, дастгиришо мекунем, кӯмакшо мекунем иншоаллоҳ. Узи дорем, узи арзон. Мисол камтарак нархш непонятно гуфти габирусо, камтар арзонтараш кардем. Дӯстони азиз, бисёртар савол метиҳед шумо ки акай доктор сарам дард мекунад, чӣ кор кардан накунам? Дар ҳолате мешавад ки масалан сартон дард мекунад, мисол давлениеро месанҷем ки давлени норма аст, масалан дар ҳолате аст ки ба доктор мисол рафтанатон шароит нест, чӣ кор кардан накунам дӯстони азиз? Дар ҳолати сардардӣ ман ба шумо ҳамчун доктор тавсия медиҳам ки дар ҳолате ки агар шумо сартон дард мекунад, давлети норма аст, на паст аст, на баланд аст, шумо метавонед ки аптека рафта аз ҳама дорӯи хубе ки ҳозир дар ҳамин замона баромадагааст, дорӯи мелоксикам. Мелоксикам 15 милиграмма, 7 милиграмма дорад, 15 милиграмма дорад. 15 милиграмма мегирем, як таблетка истифода мебарем, сармон ҷошда соз мешавад ва сардардиро вообще-то дигар ҳис намекунем. Дӯстони азиз, дар бораи дорӯи фарбешавӣ ва дар бораи дорӯе ки рекламашо мекунанд, рӯзҳои наздик видеошо мекунам, мепартом, шумо хитон бидуроен, ҳамаша тамошо кунед, сухан дар бораи чӣ меравад. Шумо ҳар як видеое ки интизор ҳастед, бидуроен ай канали Ибн Сино доктор Бероз тамошо кунед. ҳар якашо бо асосу бо далел дорӯе ки мақсад зарароваранд, ман гуфтам мегзарам, шумо тамошо кунед, бениҳоят барои шумо фоидаовар аст. Аллоҳи меҳрубон нигаҳбонтон бошад, тансиҳати хонавода бошед. Бидуен подписатсия, лайк гузоред. Номерои телефонам мемонад дар болои ватсап ҳам мемонам, дар болои экран мемонам. Хай занг бизанед, саволоти чизе ки доред, чӣ саволе ки доред марҳамат саволотонро диҳед. Аллоҳи меҳрубон нигаҳбонтон бошад.